Assalomu alaykum barodaron aziz. Ina sementali toza duyumzo'y gusalash moda xurdi xo'rokosh 100% kiba darkor boша. Ина моли хушуру юош ахлай ина ҷошидан ба 100%10 рӯза 12 рӯза таваллуд кардагиш ба ина. касе ба даркор боша марҳамат муроҷиат мекунед. номери телефону ватсап хати ҳозир менависем, ҳамон мекунем. ки ба даркор боша ина моли хушрӯ 100% саломатишон ҳама тарафа 100%. кадоматомо даркор боша ина шир мехӯрам гӯед, ина мол мекунам гӯед, номер ба алоқа ба меброед. Mani, o que é?